ChatGPT кӯтоҳ ҷавоб деҳ бо як калима. Хакерҳо бисёртар аз кадом забони барномасозӣ истифода мебаранд? Python. зеҳни сунъӣ бисёртар аз кадом забон истифода мебарад? Python. беҳтарин забони барномасозӣ айни ҳол дар дунё дар рейтинг кадом аст? در سال 2025 پایتون به عنوان یکی از بهترین زبان‌های برنامه‌نویسی شناخته می‌شود. ҳатто ChatGPT забони Python дар ҳамаи ҷо мегӯяд, барое ки ин фактай. Ҳамин сабаб ман забони Python шогирдои худам дар дарс додистам. Агар хоҳӣ ки забони Python биомӯзӣ ва дар сафи якумҳо бошӣ, марҳамат ба академияи мо дохил ша. Директ дар навис ҳамаша мефаҳмонам. барои аз оянда қафо намондан барномасозиро бо зеҳни сунъӣ сар кун. Дар академияи мо самтҳои барномасозӣ аз сифр, сохтани вебсайт бо зеҳни сунъӣ, тайёрӣ ба олимпиадаи барномасозӣ дарс дода мешаванд. Ва на танҳо ин, ҳамчун бонус истифодаи дурусти зеҳни сунъӣ, сохтани телеграм-бот бо Python, сайтҳои фриланс, тарзи суҳбат бо клиент дарс дода мешаванд. нархи дарс аз тамоми дигар марказҳои омӯзишӣ арзонтар. барои маълумот дар директ нависед. ҳаёти нав бо барномасозӣ.